оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо софсавдо бошед. офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷаи. навори имрӯзаи мо ахборотҳои нави имрӯза баҳри ҳамаи шумо. бо диққат тамошо кунед то охири навора, то аз ахборотҳои нав шуморам огоҳ бошед. аввалин ахбороти мо оиди омодагии роҳи оҳани ҷумҳурии Тоҷикистон барои расонидани муҳоҷирон ба Федератсияи Россия. чӣ хеле ки мо қайд кардагӣ будем, дар як видеои чанд рӯза пеш мо гуфтем ки роҳи оҳан бо Федератсияи Россия аз ҷумҳурии Тоҷикистон кушода мешавад ва хушбахтона аз сабаби зиёд будани талабот, аз сабаби зиёд будани шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон барои сафар ба Россия тасмим гирифтанд ки роҳи оҳана кушода кунанд то шахсиятҳои хоҳишманд бо нархи арзон чипта харидорӣ карда бо тавассути поезд ба Федератсияи Россия ворид шаванд. масъулини ширкати роҳи оҳани ҷумҳурии Тоҷикистон аз омодагии худ дар бораи расонидани муҳоҷирони корӣ ба Русия аз тариқи қатораҳо таъкид мекунад. убайдулло обидов, сардори идораи роҳи оҳан дар минтақаи суғд, дар суҳбат гуфт корхонаи онҳо барои расонидани муҳоҷирон ба Русия тариқи қатораҳо омода аст. дар шароити гарон будани қимати чиптаи ҳавопаймо ӯ роҳи оҳанро роҳи алтернативӣ ва боэътимод маънидод намуд. яъне ки айни ҳол ба ҳама маълум аст ки нархи чипта қимате. баъзе шахсиятҳо зуршон намерасад ки ба самолёт чипта харидорӣ карда ба Федератсияи Россия сафар кунанд. аз ҳамин хотир убайдулло обидов, сардори идораи роҳи оҳани вилояти суғд қайд намуд ки кушода кардани роҳи оҳан як дастгирӣ барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ва як роҳи осон барои сафар кардан ба Федератсияи Россия мебошад. бинобар гуфтаи ӯ дар ҳоли ҳозир дар корхонаи роҳи оҳани минтақаи суғд 84 қатораи мусофиркаш дар ҳолати хуб қарор доранд. то охири соли 2019, яъне то замони паҳншавии беморӣ, ҳаракати қатораҳо дар масири Хуҷанд Маскав, Хуҷанд ва инчунин Душанбе Маскав, Душанбе ва Кӯлоб Маскав, Кӯлоб ҳар ҳафта ба роҳ монда шуда буданд. аммо хуруҷи беморӣ ҳамагир боиси боз истодани ҳаракати қатораҳо дар чунин масир гардид. яъне ки пештар аз шаҳри Душанбе, аз Хуҷанд, аз Кӯлоб қатораҳо сафар мекарданд ба Федератсияи Россия ба шаҳри Москва. мисол аз Душанбе ба Москва боз Душанбе, ё ки аз Хуҷанд ба Москва боз ба Хуҷанд. ҳамин хел буд ва аз сабаби беморӣ тӯли як солу чанқа манъ кардагӣ буданд сафар кардани қатораҳоро ва хушбахтона имрӯз боз омода ҳастанд ки шурӯъ кунанд кору фаъолияти худшона. ахбороти навбатии мо оиди зиёд намудани парвозҳо. зиёд мешавад ду парвози мунтазами дигар ба Федератсияи Россия шаҳри Москва. ба ҳамаи мо шумо аллакай маълум аст ки шурӯъ карда аз 1 апрел парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Россия барқарор шуданд, вале дар як ҳафта ду парвоз буд, якташ бо ширкати Somon Air ва якташ бо ширкати Ютер. мо танҳо парвозҳои мунтазама дариҷа дар бораш суҳбат кардестем, ғайр аз парвозҳои чартерӣ. дар як ҳафта дута парвоз буд, якташ бо ширкати русӣ ва якташ бо ширкати тоҷикӣ. хушбахтона айни ҳол дар як ҳафта 4 парвоз ба анҷом мерасад, шурӯъ карда аз 10 июн. имрӯз 7 бародарои азиз, пас аз 3 рӯз аллакай аз ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе махсус дар як ҳафта 4 рейси мунтазам муқаррар мекунанд ва фикр мекунам ки хела кӯмак мекунад ин рейсҳои зиёд карда барои сафар кардани шаҳрвандои тоҷик ба Федератсияи Россия. агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки шурӯъ аз 10 июн теъдоди парвозҳои мунтазам ба Русия як баробар зиёд мешавад. аз 10 июн дар хатсайри Душанбе Москав Душанбе боз ду парвози мунтазами дигар илова мешавад ки дар умум дар як ҳафта 4 парвози мунтазам иҷро хоҳад шуд. ахбороти навбатии мо оиди розигии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои осониҳои нави омаду рафти тоҷикистониону ӯзбекистониҳо имзои як лоиҳаи дигар.
эмомалӣ раҳмон президенти ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаеро тасдиқ кард ки интизор меравад омаду рафти тоҷикистонёну ӯзбекистониҳоро ба қаламрави ҳамдигар содда ва бидуни қайд кунад. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаи протоколиеро тасдиқ кард ки бар асоси он ба созишнома бо ҳукумати ӯзбекистон аз 9 марти соли 2018 дар мавриди сафари тарафайни шаҳрвандон тағйирот ворид мегардад. Бар асоси ин лоиҳа ки дар арафаи сафари Шавкат Мирзиёев раиси ҷумҳурии ӯзбекистон тасдиқ гардид, сафари тарафайни шаҳрвандони ду кишвар бидуни сабт хоҳад буд. аз ҷумла ба созишномаи ҳукуматҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон дар мавриди омадурафти шаҳрвандӣ банди нав дохил мегардад, ки дар он таъкид шудааст шаҳрвандони ду кишвар ҳангоми омадурафт ба қаламрави ҳамдигар таи 10 рӯзи корӣ баъди убури марз аз сабту қайди муваққатӣ дар мақомоти дахлдор озод карда мешаванд. яъне бародарони азиз, пас аз лоиҳае ки 9 марти соли 2018 ба имзо расидагӣ буд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон барои омадурафти шаҳрвандои дохилӣ ва ин лоиҳаи тарафайн имзо гардид ва ба ин лоиҳа тағйирот ва иловаҳо ворид мегарда ки ҳар як шаҳрванди мақсад дохилии кишвар, мисол мегирем, агар аз ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрванди тоҷик ба Ӯзбекистон сафар кунад, агар тӯли 10 рӯзи корӣ баъди убури марз аз сабти қайди муваққатӣ озод мебошад. пештар ба ҳамаи мо шумо маълум буд, агар хато накунам, парада ёдам нестад 2 рӯз ё ки 3 рӯз иҷозат буд бе регистратсия кардан, гашту гузор кардан дар Ӯзбекистон ва айни ҳол ана ҳамира 10 рӯз мекунанд ки ҳар яки мо шумо аз инҷа пас метавонем 10 рӯз озодона бе сабти ном, яъне бе қайди муваққатӣ дар мақомоти дахлдори ҷумҳурии Тоҷикистон ё ҷумҳурии Ӯзбекистон гашту гузор кунем. ва ин дар ҳолест ки сафари раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон рӯзҳои 10 ва 11 июни соли 2021 дар назар дошта шудааст. таъкид шудааст ки дар доираи сафари Мирзиёев ба Душанбе имзои як қатор созишномаҳо дар назар аст, аммо мушаххасан ягон санад зикр нагардидааст. яъне бародарони азиз, рӯзҳои 10 ва 11 июн президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар мекунад, президенти Ӯзбекистон, ва пас аз сафар карданаш дар ҳолати сафар кардан як қатор созишномаҳои нави дигар ба имзо мерасад ва боварӣ дорем ки бо якчанд осониҳо байни ин ду кишвар ва дӯстиҳо зиёдтар мешавад, рафтуомад зиёдтар мешавад. умуман якҷоягӣ як қувваи бузургай фикр мекунам бародарои азиз. ба ҳамин хотир агар пас аз омадани президенти Ӯзбекистон ба Тоҷикистон боз ягон созишномаҳо ба имзо расидан, мо ҳатман ба шумо видео мекунем ва содда карда ҳамаша мефаҳмонем. бародарони азиз, инак ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо. видеоҳои нави моро интизор бошед. дар канали мо ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем ва ягон савол агар дошта бошед дар комментария саволҳои худтонро пешниҳод кунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.